бародаро, канали мо дар YouTube Тарҷумон ТВ дар омада обуна шавед ва аз видеоҳои нави мо бохабар бошед. саволи навбатӣ Амин Ҷем аз Гамбия, аммо дар Италия зиндагӣ мекунад. Мегӯяд, саволи ман ин аст, ки дар Аврупо буданаш ба мусалмонон садақа кардан мумкин аст, аммо ман мебинам, ки вай оилаи мусалмонест, аммо зиндагиаш хеле душвор аст. Агар ба онҳо кӯмак кунам, савоб мегирам? саволи бародар ин аст, ки ба номусалмонон садақа додан ҷоиз аст? Аллоҳи мутаол дар сураи Мумтаҳана ояти 8 мегӯяд: аллоҳ шуморо аз некӣ кардан ва инсоф намудан дар ҳаққи касоне, ки ба шумо дар амри дин ҷанг накарданд ва шуморо аз хонаҳоятон берун накарданд, манъ намекунад. Ба дурустӣ, ки Худо инсофкунандагонро дӯст медорад. мегӯянд, ки яке аз навъҳои некӣ ва адолат нисбат ба мусалмонон ин садақа аст. ва аммо садақа додан ҷоиз аст, ки ба оилаҳои ғайримусалмон садақа дода шавад. пайғамбари маҳбуби мо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар ҳадиси шариф мегӯяд: мусалмоне ҳаст, ки шабҳои бо шиками сер хоб меравад, дар ҳоле ки ҳамсояаш гурсна аст. дар ин ҳадис наомадааст, ки ҳамсояи мусалмон ё ин ки номусалмон, шумо метавонед ба онҳо садақа диҳед. Аллоҳи субҳон ва таоло як тоифаи мардумро зикр мекунад дар сураи Тавба ояти 60. яъне агар бинед онҳо дилҳояшон ба ислом майл доранд ё мехоҳанд мусалмон шаванд, ту метавонӣ закот диҳӣ, зеро ба ғайр аз мусалмонон закот дода намешавад. яъне як тоифае, ки дилҳояшон ба ислом майл доранд, аммо садақа ё садақаи оддиро ба дигар ғайримусалмонон додан мумкин аст. аммо закотро метавон ба касоне, ки дилҳояшон ба ислом майл доранд, метавон диҳед.